соли 2020 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ниҳодҳои дахлдори соҳаи варзиш як иқдоми муҳиме рӯи даст гирифта шуд, ки тавассути он ҳазорҳо сокинони мамлакат ба сӯи варзишу тарбияи ҷисмонӣ роҳ оварданд. роҳандозии мусобиқаи футбол таҳти унвони деҳа ба деҳа аз бузургтарин маъракаи варзишӣ дар миёни аҳолии мамлакат ба ҳисоб рафта, шумораи зиёди дӯстдорони футболро ба ҳам овард. дар ҷарони ин чорабинии солимгардонӣ дӯстдорони футбол аз миёни мардуми деҳаю ҷамоат, шаҳраку ноҳия ва вилоятҳо фаъолона ширкат карданд. мусобиқаи мазкур нахустин маротиба ба таври комилан фарогир дар кишвар аз соли 2020 оғоз шуд. дар баргузории мусобиқа мақомоти иҷроия ҳукумати давлатӣ, шаҳру ноҳияҳо, мактабҳои варзишӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаҳо нақши муассир доранд. бино ба иттилои масъулин, дар раванди баргузории мусобиқаи деҳа ба деҳа ҳар сол тақрибан 5000 бозӣ доир мегардад, ки нишон дод аз таваҷҷӯҳи зиёди аҳолии кишвар ба варзиш, махсусан футбол ба ҳисоб меравад. мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа дар 4 марҳила баргузор мешавад. марҳилаи якуми мусобиқа дар сатҳи маҳал, деҳа ва шаҳрак байни ҷавонони деҳаву маҳаллаҳо. марҳилаи дуюми мусобиқа бо иштироки ғолибони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот. марҳилаи сеюм бошад бо иштироки ғолибони шаҳру ноҳияҳо, вилоят ва минтақаҳо сурат мегирад. дар марҳилаи чорум, ки даври ниҳоии мусобиқа маҳсуб мешавад, ғолибони вилоят ва минтақаҳо дар шаҳри душанбе ба ҳам меоянд. дар ноҳияи файзобод мусобиқаи футбол таҳти унвони деҳа ба деҳа ба марҳилаи ниҳоӣ расид ва мо дар ин нашри барнома ғолибони ин мусобиқаро барои шумо муаррифӣ хоҳем кард. майдони марказии ноҳияи файзобод, ки 5000 ҷойи нишаст дорад, имконияти хубест барои дӯстдорони футбол ва бозии ниҳоӣ низ маҳз дар ин ҷо доир шуд. мухлисону ҳаводорони футбол ба оҳистагӣ ба ин варзишгоҳ меомаданд ва дастаи дӯстдоштаи худро дастгирӣ мекарданд. тибқи низомнома мебоист нахуст бозӣ барои ишғоли ҷойи сеюм баргузор шавад, аммо дастаи деҳаи сурхдара ба бозӣ ҳозир нашуду ҳарифони онҳо дастаи дуюми шаҳраки файзобод зинаи сеюмро ишғол кард. аз сабабе ки дастаи деҳаи сурхдара мехост ки ҷои якумро бигирад ва ё шикаст хӯрданд, нафоридшон барои ҷои сеюм мубориза кунанд. мо имрӯз сазовори ҷои сеюм шудем. беҳтарин мусобиқа буд, мо гузарондем. мехоҳем ки аз ми ноҳияи химон ҳамихали мусобиқаро монанд, ҷавонон насли наврас ба ми кор машғул шаванд, биёянд бозӣ кунанд ба варзиш. ҳадафи ҷавонони ноҳия ҳамин аст ки мехоҳанд як дастаи хуб кунанд, бираванд дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ бозиҳои худро бигузаронанд. хуб, баъд аз он рақобати хеле тӯлоние ки дастаҳо миёни ҳамдигар бозӣ карданд, имрӯз ду дастаи муваффақ ба финали ин мусобиқа роҳ ёфтанд. ин дастаи ҷамоати ҷавонон аст ки айни ҳол пеш аз бозии ниҳоӣ омодагӣ дида истоданд ва акнун мо пурсон мешавем ки умуман асоси муваффақияти даста дар чӣ буд ва чӣ боис шуд ки ба финал роҳ ёфтанд? асоси муваффақият дар он буд ки мо аз аввали сар шудани мусобиқа мо бо ҳамдастагони худ якдигарфаҳмии хеле хуб доштем ва асоси ин дар ин буд ки мо дар вақти бозӣ якдигарро хуб дарк ва мефаҳмем. ва имрӯз мо бо дастаи бозӣ дорем ки он даста хеле пурқувваттар аст аз маркази ноҳия. тамоми бозингарҳои
хубу аълоро интихоб карда ба муқобили мо рақобат мекунанд ва мо кӯшиш мекунем ки дар финал низ ғолиби ин мусобиқа гардем ва дар оянда мехоҳем ғолиби ҷумҳурӣ гардем. бале уман мехостам чанд ҷумла дар мавриди муҳимияти ҳамин мусобиқа уман барои шумо чӣ таъсир мерасонад, уман чӣ гуна қабул кардед? барои мо ҷавонон хеле хуб аст ки дар ноҳияи мо чунин мусобиқаҳо баргузор мегардад ва мо фаъолияти моро хеле хубтар мегардонад ва мо ҷаҳонбинии мо васеътар мешавад, то ки дар дигар ҷойҳо рафта хуб ҳунарнамоӣ намоем. бале саломат бошед. хуб бо дастаи ҳариф дар ягон рақобати дигар рӯбарӯ шуда будед? бале дар рақобати даври гурӯҳӣ мо рӯбарӯ шуда будем ва ин даста хеле хуб ҳунарнамоӣ кард, вале мо дар он ҷо ғолиб баромадем ва мехоҳем ки дар финал низ чунин бозӣ карда онҳоро мағлуб намоем. саломат бошед. албатта дӯстони азиз, бозиҳои ниҳоӣ ҳама вақт мушкил мешаванд, сахту сангин сипарӣ мешавад, вале инро ҷараёни бозӣ нишон медиҳад ки кадом даста омодагиаш хубтар аст. чун ишора шуд, дастаи шаҳраки файзобод як аз тими ҳариф дар марҳилаи гурӯҳӣ шикаст хӯрданд. акнун барои интиқомситонӣ онҳо аз маркази ноҳия беҳтаринҳоро гирд оварданд, то як бозии зеборо нишон диҳанд. дар бозии гурӯҳӣ аз ин даста шикаст хӯрдем. дар он ҷо мо лаҳзаҳои голзанӣ бисёр доштем, вале истифода бурда нашуд. имрӯз умед ба бачаҳо мебандем, насиб бозии худ мегардад. дастаи ҳариф ҳам дастаи нағз аст, рӯҳия хуб аст. мо тақрибан 2 рӯз пеш бозӣ доштем, он бозиро низ ғалаба кардем, танҳо як бозӣ мағлуб гаштем. тамринҳо ҳам хуб гузашта истодааст. дар дастаи мо ҳастанд ин гуна бозингарони ҷавон, ки ба онҳо умед баста мешавад, хеле хуб бозӣ мекунанд ва ҳамаи бозингарони мо хуб бозӣ мекунанд. ба ҳамашон таҷриба доранд, ба ҳамашон умед баста мешавад. бозӣ оғоз гардид. албатта то кадом андоза муҳим будани ин дидор барои ҳар ду тим маълум аст, чаро ки гап сари ба даст овардани ҷому касби мақоми аввал меравад. аз оғози дидор фишори бештари дастаи шаҳраки файзобод мушоҳида мешуд, ки онҳо ҷониби дарвозаи ҳариф пайҳам зарба мезаданд. ёдовар мешавем ки дар ноҳияи файзобод аз марҳилаи аввали ин мусобиқа то ба даври ниҳоӣ 9 ҷамоату деҳот дар маҷмӯъ 72 деҳаву маҳалла дар ҷараёни бозиҳо бо ташкили дастаҳо ширкат намуданд, ки ҳар деҳа мухлисони ашадии худро доштанд, ки имрӯз ҳам аз хурд то бузург ба тамошои бозии ниҳоӣ омаданд ва аллакай мухлисон ба касбияти бозингарони алоҳида боварӣ доранд. бозингари беҳтарин иҷа Салоҳ бисёр ҳам бозингари нағз аст ва Аҳад бозингари нағз аст. бо баъзе Одина беҳад бозингари нағз аст. як 4-5 та бозингаре ки аллакай 10-15 солши дар мусобиқо, на балки дар ноҳия, балки дар ваҳда, дар мусобиқои ҷумҳуравӣ баромад мекунанд. беҳтарин бозингар аст. мо мухлисӣ мекунем. дастаи шаҳрак, яъне изборни якачини ноҳияи Файзобод аст. аз тамоми дохили шаҳрак, аз тамоми кӯчаҳо якта варзишгара гирифтаган. дастаи беҳтарини ноҳияи имрӯз дастаи Оби Самбур бо дастаи шаҳрак бозӣ мекунанд. хай интизоре ки мо мақсад мухлиси дастаи худамонем. вақте ки дастаи мисол ноҳия шаҳраки дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ кунам, мо ҳатман дастаи шаҳрака дастгирӣ мекунем. имрӯз ки аз ҷамоати мост, мо ба ҳамун хотир омадем ки мақсад дастаи Оби Самбурро дастгирӣ кунем. чун имрӯз футбол дар кишвари мо маҳбубияти зиёд дорад, аз ҳамин лиҳоз дар ташкилу баргузор кардани чунин мусобиқаҳо ягон монеа пеш намеояд, зеро аз кӯдакону наврасон то бузургсолон
ҳама ба бозии футбол таваҷҷӯҳи зиёд доранд. ҳамин тариқ баъд аз як бозигузории ҷолиби дастаи шаҳрак дар дақиқаи 15 дидор бозингари ин тим Амриддин Ваҳобов тӯбро вориди дарвозаи ҳариф намуда ҳисобро 1-0 кард ва дастаашро ба пеш бурд. аз рӯзҳои аввали оғози мусобиқа то ба анҷом албатта нафароне буданд ки дар баргузории ин мусобиқа саҳми бисёр ҳам муҳим доштанд. Фирӯз Хайруллозода, директори мактаби варзиши ноҳияи Файзобод, пайваста миёни мардум буд, ба ҷамоатҳои дурдаст ҳам сафар мекард ва аз рафти чорабинӣ ба пуррагӣ огаҳ ҳастанд. Хуб, умуман аз он лаҳзае ки мусобиқа шурӯъ шуд, шумо миёни мардум будед. Умуман қабули мардум, нигоҳи мардум ба ин мусобиқа чӣ гуна буд? аз 1 июли соли ҷорӣ тибқи нақшаҳои муштараки кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод мусобиқаи деҳа ба деҳа байни маҳалҳои аҳолинишини ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраки деҳоти ноҳияи Файзобод оғоз гардид ва тавре ки шумо мушоҳида кардед ба марҳилаи ниҳоии даври ноҳиявӣ расид ва тӯли 68 бозие ки дар маҳаллаву деҳаҳои ноҳияи Файзобод доир шуд, бисёр як таассуроти хуб буд. мисли имрӯза шодиву мухлисону аҳолӣ аз дастаҳои худ ҳадду канор надошт ва бисёр хуб қабул карданд ва имрӯз яъне ки бинен як деҳаи бисёр дурдасте ки бо ҳамагӣ 70 хоҷагӣ ба марҳилаи ниҳоӣ баромадааст. ин шаҳодат аз он аст ки мардум ҳамин иқдома хуб қабул карданд. Бале, умуман дар маҷмӯъ бубинед тӯли ҳамин чанд рӯзе ки ё ки чанд моҳе ки мусобиқа баргузор гардид, ин қадар омад ҷалб шуд, ҳам солимӣ, ҳам таваҷҷӯҳи беандозаи ҷавонону наврасон албатта ки ба роҳ монда шуд. Хуб, барои иштирок дар марҳилаи масалан ниҳоӣ, дар марҳилаи ҷумҳуриявӣ дар назар дорам, акнун омодагиҳо чӣ гуна мешавад? Дастгириҳои дастаҳо чӣ хел мешавад? баъд аз оне ки марҳилаи ноҳиявӣ ҷамъбаст шавад, даври минтақавӣ оғоз мегардад ва соли гузашта ки дастаи ноҳияи Файзобод дар минтақа мақоми дуюма касб карда буд, имсол умед бар он мебандем ки бо дастгирии мақомоти иҷроия дастаи ноҳия дар даври минтақавӣ сазовори аввал ва рохати даври ҷумҳуриявиро ба даст меорад. Бале, албатта имрӯз чун мусобиқаҳоро баргузор мекардед дар ҷамоатҳо, дар деҳаҳо, вазъи ҳамон майдонҳои варзишӣ умуман чӣ гуна буд? Буданд деҳаҳое ки барои баргузории мусобиқа умуман майдонҳо шояд набуд? тибқи қарори дахилдори раиси ноҳияи Файзобод аз соли 2015 қариб ки дар тамоми деҳаву маҳалҳои аҳолинишини ноҳияи Файзобод майдончаҳои хурди варзишӣ қитъаи замин ҷудо гардааст. албатта шароит, яъне ки шароити мусоид то андозаи муҳайё нашуда бошад, аммо майдони махсуси бозии футбол дар тамоми деҳаҳои ноҳия ҳаст ва ягон монеа набуд. пайваста новобаста аз оне ки мусобиқа мешавад, тамоми рӯз дар майдонҳои варзишии ноҳия бозиҳои варзишӣ идома дорад ва умуман гуфта метавонем ки оммавияти варзиш дар ноҳия дар ҳолати хуб аст. саломат бошен, ташаккур. Хуб, акнун дӯстони азиз, чун мебинем қисми дуюми бозӣ ҷараён дорад ва таваҷҷӯҳ мекунем ки оё дастаи ҷамоати ҷавонӣ метавонад ки ба голи задаи ҳарифон ҷавоб гӯяд? дар қисмати дуюми бозӣ фурсати хуби голзанӣ барои бозингарони деҳаи оби сангбур пайдо гардид. баъд аз оне ки тӯб ба дасти яке аз бозингарони дастаи шаҳраки Файзобод бархӯрд, довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд. аммо зарбаи Салоҳ Қаюмовро дарвозабони ҳариф Муҳаммадҷон Холиқов моҳирона бартараф карду нагузошт ки ҳисоб баробар шавад.
همین خیلی مسابقه اگر همین خیلی تیز برپا شود خیلی جوانان با کارهای بی‌معنی دست نمیزنند به همین مشغولیت ها بازی ها جلب میشوند. ملت سالم به دنیا میاد در تمام جمهوری همین خیلی مسابقه رفته است. از اون جمله این روز در ناحیه ما همین جنبستی مسابقه در تمام شهر نویو همین خیلی میدان های ورزشی بنیاد شده است. انا جوانان میتونن که مشق کنن نام دولت نام تاجیکستان رو بلند بردارن. чугунае ки иттилоъ гирифтем дар ҳама ҷамоату деҳоти ноҳияи файзобод мусобиқаи мазкур дар сатҳи баланд роҳандозӣ гардида тавассути он даҳҳо ҷавонону наврасон ба майдони футбол ҷалб гардиданд. дар дақиқаҳои охири бозӣ бозингарони дастаи ҷамоати ҷавонон фишорро бештар карда мехостанд ҳисобро баробар кунанд, аммо чун таваҷҷӯҳ бештар ба хати ҳуҷум шуд, хати дифоъ фаромӯш гардид. ҳамин тариқ аз як партофти диагоналӣ ҳамдастааш истифода карда фирӯз ҳалимов голи дуюми дастаи шаҳраки файзободро ба самар расонид, ки ин гол ба бозии имрӯза нуқта гузошт. муборак боша ғалаба. хуб, чӣ сабаб шуд ки шумо дар даври гурӯҳӣ мағлуб шуда будед, аммо дар финал ғалаба кардед? аз сабаби бад будани боду ҳаво мо мағлуб шудем дар бозиҳои гурӯҳӣ. дар ин бозии ҳаво хеле хуб буд, мо муваффақият ба даст овардем, ғолибият шудем ва ба сазовори ҷои аввал гаштем. бозии бачаҳо чӣ хел буд ҳамдигарфаҳмӣ? бозии ҳама нағз буд, ҳама каса нағз бозӣ кардан, хеле бозии хуб нишон додем. хуб, акнун барои иштирок дар марҳилаи минтақавӣ боз дастаи пурқувваттар лозим аст. даста чӣ гуна акнун тайёр мебинад? кӯшиш мекунем ки дар бозиҳои минбаъда низ бозии хуб нишон бидиҳем ва сазовори ҷои намоён гардем. мо аз даври гурӯҳӣ кӯшиш кардем ки дарвозаи худро аз гол эмин нигаҳ дорем, ҳифз кунем ва аз даври гурӯҳӣ то финал баромадем ва дар ин финал шикаст хӯрдем. мо роҳафтода нестем, бачаҳо роҳафтода нестанд, бозиро хуб мекунанд ва аз ин супас кӯшиш мекунем ки сазовори ҷои аввал гардем. дар даври ниҳоӣ чӣ иштибоҳ буд? бачаҳо чӣ камбудӣ доштанд? иштибоҳ буд ки муҳофизатгари мо дар ин бозӣ иштирок накард. оне ки дар центр бояд бозиро тунук мекард, мисол чӣ мекард, анамун бозигузор буд. дар бозии асосии финалӣ он наёмад, ҷоҳо ҳамдигарфаҳмӣ нашуд, бачаҳо ҳамдигарфаҳмӣ карда натонистанд, аз ҳамин хотир мо шикаст хӯрдем. бале, акнун барои оне ки дар мусобиқаҳои баъдӣ як ҳамдигарфаҳмӣ хуб бошад, даста хуб баромад кунад, чӣ бояд кард? барои ҷой гирифтан, барои мисол мусобиқаҳои ба полуфиналӣ финалӣ бозӣ кардан бисёртар машқу тамрин кардан дар кор бачаҳои мо аз ин ҳисоб нағз буданд. фақат аз ҳисобе ки мисол ҷобаҷогузоре ки мо карда будем, дар ин ҷобаҷогузорӣ риоя камтарак нашуд, аз набудани бознигара мо ки набуд, ба омад ки бозӣ халос шуда буд. аз ҳамин хотир мо аз ҳамин бозӣ шикаст хел мо бовари комил доштем ки ин команда мо шикаст метаҳем. насиб набуда, бояд бознигар мо наёмад, ҷобаҷогузорӣ вайрон шуд. дар деҳае ки шумо омодагӣ мебинед, тамрин мекунед, майдон чӣ хел аст? ман шароит чӣ хел аст? шукри худо, дар деҳае ки мо тамрин мекунем, майдони калони нағз сохтагием, шукри худо ба ёрдами мардум бачаҳои худмон майдони 90 ба 60 қоидавӣ ҳаст. бачаҳо ҳамвақт тамрин мекунанд ва чӣ қадар шавқу рағбати зиёд беҳамто аз ҳамин футбол мо беҳад шавқу рағбати зиёд дорам. мардуми мо мусфедову идеа ҳама хамида омадаанд ки бозиро тамошо кунанд. ин ҳам як шавқу рағбати доӣ ба футбол. хай насиб набуда, насиби командаи шаҳрак буда, хай мо чӣ намешавем. мухлисоне ки ин қадар зиёд омадан ба дастгирии шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? барои мухлисоне ки омадан ҳазор раҳмат. кӯшиш мекунем ки бачаҳоро боз ҳам тайёр кунем ба таври мисол боз сахттар, бо бисёртар меҳнат кунем. оянда хоҳон мемонем ки мухлисони худмонро шод бигардем ба бозиҳои хуб ва ҷои аввалро насиб кардем. саломат бошед. дар ҷанбаси мусобиқа барои қадрдонии ғолибон муовини раиси ноҳияи файзобод каримзода ҷунайдулло ширкат намуда
ضمن سخنرانی ابراز داشت که مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فیض‌آباد در سمت سالمگردانی عامه و رشد و پیشرفت ورزش کسبی توجه خاصه ظاهر نموده من بعد چاره‌بین‌های ورزشی را در منطقه بیشتر می‌کند. پیش از تقدیم مدال‌ها به غالبان با یک قطار از سهام‌گذاران و مربیان و بازیگران بهترین سپاسنامه و مکافات پولی تقدیم کرده شد. همین طریق مقام سوم را در مرحله نهایی مسابقه فوتبال تحت عنوان دهه به دهه دسته دوم شهرک فیض‌آباد صاحب گردید که به گردن مدال‌های برنجی را آویختند. بچه‌های دهه آبی سنگبوری جماعت جوانان ناحیه باشد با گرفتن نشانهای نقره مشرف شدند. فوتبال بازان دسته شهرک فیض‌آباد یک که از مرکز ناحیه تأسیس یافته بود غالب به برنده جام مسابقه گردیدند که در برابر مدال‌های طلا همزمان تحفه‌های گوناگون و جام را صاحب شدند. همین جامی که ما به دست آوردیم کوشش میکنیم که همین گونه جام رو در سطح مسابقه‌های جمهوری به دست آوریم. برای این مهنت‌های زیاد باید کرد، تمرین‌ها رو زیاد کردن کرد. ما اکنون با همراه همدستگانم برای مسابقه‌های سطح جمهوری تمرین‌های خود رو ادامه میدیم، تیاری می‌بینیم. همکنون مسئولین مکتب ورزشی ناحیه فیض‌آباد تلاش میکنند که یک دسته مکمل را تشکیل دهند و در مرحله منطقوی و جمهوری شرکت کنند.